зарарҳои худризоӣ аз ҳад зиёд, яъне компулсивная мастурбатсия ё ин ки ба забони русӣ боз инчунин навязчивая мастурбатсия мегӯянд, бениҳоят зиёд ҳастанд. ин як ҳолате аст ки вақти шумо доимо ин корро анҷом медиҳед, метавонед вобаста аз ин чиз шавед ва шумо метавонед дар давоми рӯз ягон корро то вақте худризоӣ накунед анҷом дода натавонед. яъне саҳар вақти шумо дарс меравед, ҳатман ин корро мекунед, дар давоми дарс фикри шумо доимо ба ин чиз банд мешавад ва шумо доимо аз ин чиз вобаста мешавед ва оқибат ин чиз ба он оварда метавонад расонад ки дар шумо хроническая усталост дида шавад, яъне мондашавии музмин. шумо доимо худро афгор монда ҳис мекунед ва як коре ки пеш зуд анҷом медодед, ягон мушкил набуд, бо мушкилӣ анҷом медиҳед. инчунин худризоӣ аз ҳад зиёд, яъне компулсивная мастурбатсия метавонад якчанд зарарҳои дигар дошта бошад. оиди ин чиз ман як навори пурра кардагӣ ҳастам, дар YouTube канали ман ҳаст, метавонед ссилкаи онро дар саҳифаи аввали ман ёбед ё ин ки дар историяи ман.